Салом алейкум. Салом алейкум. Салом. Капуст чанд килош? Ҳамонҷо нависига куҷа? Як сум. А, як сум нашта дидам. Килош як сум. Якта капуст. Уста чӣ ти? А бача. А бача мегирем что. Капуст гуфтан. Ана ки братан бо капуст. Бо чӣ гуфта будан? Ҳамо чӣ аст? Я руған. Так, я пачка сыр. Ход пакет чӣ мекунӣ? Так, а. Я кофе. Бо чӣ гуфта будан номера на найхуна? Оли. Так, так, макаронята. Так, як кило шувак. Так, нас, нас надори, нас. Дори, дори макароно, нас, мош, унака. Нас, нас, а? Я нас гуфта будан. Так, ана ки братан. Мурғи дасткаши Файзобод хона дори, мурғи дасткаш мурғ, мурғ. О, халдани додори. Халдани да, а? Ака, я пакет мите. Пакет. Ака, мурғо даҳҷа мурғои Файзобод. Ҳамиҷа, а? Ево! И мурғида ку?